аз ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. Доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. Ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. Ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, якда ахбороти нав баҳри шумо пешниҳод мекунем. Видеоро бо диққат та охирша тамошо кунед. Ва касое ки саволро кардаген, барномаи ояндара интизор бошен, ҳамаи саволоро мехонем, ҷавоб мегардонем иншааллоҳ. Ва як чизи дигара ба ҳаматон хотиррасон мекунам. Ма деюмин конкурси хидма оғоз кардагиам. Дар конкурси ма приз 10 та конверти 5000 рубла ва 1 та мошини Лада Приора мебошад. Билет бениҳоят арзонай. Нархи билет 250 рубла дар бар мегирад. Кадоме мехоҳад ки билет харидорӣ кунад, дар нами картаи Сбербанк 250 рубл мепартоен, карта ба номи Муниз Хуршедович мебошад ва чектона дар рақамҳои WhatsApp роӣ мекунед. Аввалин ахбороти мо оиди санҷиши соҳибкорон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон муваққатан манъ карда шуд. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан як соли оянда ҳама гуна тафтиши соҳибкорон манъ карда шуд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси Ҷумҳурии Тоҷикистон, 16 март фармон дод ки соҳибкорон то 1 январи соли 2023 аз ҳама навъи санҷишҳо озод бошанд. ҳадаф аз ин тасмим дастгирии соҳибкорон ва фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармоя, ташкили ҷойҳои корӣ ва кам намудани санҷишҳо гуфта шудааст. Яъне ки бо фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи соҳибкорон аз ҳама гуна санҷишҳо озод карда мебошанд то рӯзи 1 январи соли 2023 ва ин фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз як моҳ қувваи қонунии худша пайдо мекунад. ва дигар ахбороти мо оиди қурби асъор дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз ва пагоҳ қурби асъори рубл ба сомонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 125 сомонӣ мебошад. яъне ки рӯз то рӯз рубл баландтар шудааст ва умед дорем ки ба мисли пештара барқарор мешавад. тамошобинони азиз, ба ҳами видеоро ҷамъбаст мекунем. дар канали мо ҳатман обуна бошед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.